бозсозӣ ва тавсияи роҳи мошингарди хиёбони Саъди Шерозӣ дар минтақаи ғарбии Душанбе боиси тахриби теъдоде аз манзилу иншоот ва маҳдуд кардани қитъаҳои замини назди ҳавлигии сокинони канори роҳ шудааст. сокинон мегӯянд, онҳо ба бозсозӣ ва тавсияи роҳи мошингард дар ин минтақа мухолиф нестанд. аммо сокинони зарардида ба амалкарди мақомоти роҳсозӣ сахт эътироз доранд, ки барои тахриби манзилу гирифтани заминашон ба онҳо ҷуброни ночиз пардохт мекунанд ва ё аслан ҷуброн намекунанд. меҳнати ки мо инҷа ба 30 сол 40 сол караги ҳамаша як тин гуфта кордор накара не одам ҳисоб намекунанд. куҷо хоҳӣ рав жаловатса кун, корамо нест, чизамо нест, теса хоҳӣ мешканем, худамо шиканем, ягонта ғишташ зинда намемонад. худат нағзака гирягад як чиз монданаш мумкин. ана ҳамин гап. бархи сокинони манзилҳои канори роҳи хиёбони Саъдии Шерозӣ мегӯянд, то 18 метр қитъаи замини наздиҳавлигиашон вориди тарҳи васеъ кардани роҳ шудааст. манзили зисти бархи хонаводаҳо то ҳадди маҳдуд шудааст, ки тақрибан ҷои зиндагӣ надоранд. ба маблағи ҷубронкардаи мақомоти идораи сохтумону таҷдиди роҳҳои Душанбе ҳатто замини холӣ харидан ҳам наметавонанд. намиҷа 2.5 сотих замин ма гирифтагиам, ошхона доштум, ҷои танӯр доштум, туалет доштум, 44 000 томон додан ҳичи намешавад. намиҷа хона мондагӣ ду хоҷагием неста, ҷои хов неста. ина бутурен сурат гирем, ҷои хов надорум. ҷои хов надорум, лавдум ҳалолай. дар беру ховум оли алов накардам, аз рӯи набудам. маҳдуд шудани манзили зист бархи сокинони канори роҳи тармимшавандаро маҷбур кардааст, ки дар ҷустуҷӯи макони дигари зисти иҷора шаванд. дар инҷа се хоҷагӣ зиндагӣ менем, аз рӯи бад будана якташа Москов рӯи кардам. кати гулу кӯдаки навера ҷо нест. сета навера келин бача Москов рӯи кардам, кор нест. агар ҳамин пули нақд медонам, ман ба вай як хонага мегирифтам, ман роҳӣ намекардам. бачаам ҳунарманд аст, тамоми ҳунарҳоро медонад, тамоми завҷа медонад. аммо масъулини идораи таъмири роҳҳо ва кӯпрукҳои Душанбе ҳама иддаоҳои ноадолатӣ дар пардохти ҷуброн ба сокинони канори роҳи таъмиршаванда дар хиёбони Саъдии Шерозиро бепоя хонданд. ба қавли масъулини ин идора, онҳо ҷуброни сокинонро бар асоси асноди манзилашон одилона ва бо розигии соҳибмулкҳо пардохт карданд. иддаое ки дар суҳбати сокинони он минтақа ин ҳарфҳои масъулинро шунидан ғайримумкин аст.